در магазини мо потоки телефонҳои Poco X6 Pro, Poco F6 Pro ва 13 Pro Plus Note 40 Pro модельга ман телефони Poco X6 Pro хутон мухташ дагим. Телефони Poco F6 Pro хутон дизайнша бинед ва баҳо битен ки чӣ хел дизайн дора. 50 мегапиксел стандартная камера дора, 5000 мах батарейка. Ай ҳама хубиш дар чига дар ин комплектатсияш якта блок, чихол, стекло ҳама чиз дора. Блокш боша 120 ваттае дар байни 19-20 минут телефонтона айно то 100% пур мекуна. Ма ака телефонтона гирен, ӯзои нағза истифода кунед акаҷон. Ва дар инҷа боша телефони омадагӣ бо ай телефони F6 Pro як уровень пасттар. Телефони Poco X6 Pro тахта медонем ки телефон дизайнш чихелак шудан шарт нестай. Ва телефони дигари телефони навбатӣ боша телефони Infinix Note 40 Pro. Телефон аз мо мекушам дизайнша ба шумо нишон метам ва хубиёшани гап мезанам. Мана телефони Note 40 Pro дар дарини комплектатсияш самый главный чихол айхидаш, стекло, плёнка не стекло айхидаш. Мана чихолша бинед. Чихолш катиш бо вай дора, MagSafe дора, всё беспроводной, заряд там мегирад, если что. Так, аз ма дизайн телефонаш худам нишон метам. Телефона бинед. Телефон дар дарини комплектатсияш 70 ватта бистрая зарядка дора ки универсальная бистрая зарядка мегӯяд. Ва телефон экранаш 120 Гц 3D AMOLED кор мекунад. 108 мегапиксел камера, процессорш боса Mediatek Heliogen 99 меша процессорш и то 16 гигабайтара оперативкашан шиданаш мумкин аст. Хоб, ва дизайнш ҳоз машқона мекушам. Буд пеш вақт свети сабзш, ҳоз боша ҳам свети сабз, сиёҳ ва свети голч овардагем. Лавои экранаш аввалной гаштагиай, алтикипалш ай боло экран мешава. Телефон нархошон ай 22500 рубл сар меша. Нархошон сразу гуфтам. Ин нархошон моз қимат нормай чипста наметонам. Ва кадом телефон дар кор мешава, рақамо дар боло экран ва гуфтанам телефони ки дар даруни об кор мекунад. Сами главни телефони Redmi Note 17 Pro Plus. Телефони Redmi Note 17 Pro Plus. Памяти 8 ба 156 мешава ва 12 ба 512 гига мешава. Об да кор мекуна 120 ватта бистрая зарядка дора. И телефон дар байни 20 минут телефона айно то 100% пур мекуна зарядча. Рақамо дар болои экран доставка тамоми метрои Москва ва доставка ҳама шаҳр областҳои Россия, доставка ҳама шаҳру ноҳияи Тоҷикистон ҳастад. Сразу заказка на акция кафонам.